салом алейкум мардум, салом ба бародарони ғариб, бо шумо ҳастам главни врач кабинети 14 Аҳмад Зоир. Хеле ки медонед бародарои азиз, мо гивои худмонро ба сари баланд гузарондем ва ҳоло бошад як чанд намуд талбандои гивро бо шумо пешкаш менамоям. Набор спонсоров ограничено 70 человека. Салом алейкум бардаро, ина гиби масашид. билетгиро шумо куҷора нигоҳ доред? ин се тамошинтон сагера монда имрӯз билет мегира болои се танем ҷеранда бардори якта iPhone 15 падарка карда мешавад. иҷугиёи талбандои каждагари ёктуваймат аз тамоми сагпаронои ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳонам ки пеши ин гуна талбандои ёктуваймат беномусои каждагарро гирад, вагарна дар оянда дар фарзандои мову шумо залал мерасонанд. Як дуо аз тарафи бобои Аббос дода мешавад. کلیسای خدازده مردم کیزد نکنه سوی مردم پرخری نکنه اگر یک بارگه فهم که این مردم فهم نکنه همین خیلی کاره بده میدونم که ها یک اولق زدگی تو آزاد گمار تو